Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарони ғариб ва хоҳарону модарони ғариб. Саломи хидмат ба ҳар як тадбирасонум. Ман ҳастам Ҷаҳонгир бо шумо ки дар канали Ҷоник Офисиал канали ман аст. Бародарони азиз, ҳама дидем дар каналашон конкурс кардам, гуфтем мо май конкурс хафо намонем, мо ҳам як конкурси худмона ташкил кунем. Шӯхӣ мекунем бародаро, конкурс нестай. Просто як кори хайра ба даст гирифтем. Зиёда аз 100 китоби Қуръон ба мо хайр кардан ва зиёда аз 50 китоби қоидаи бағдодӣ ки ин бародаро хостанд ки ҳамин китоба мо ба баҳри ғарибо ҳар Москваи кадом шаҳрое бошед мо ҳатман ба шумо дастафгарӣ мекунем. Бародарони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ҳамин канали мода подписатсия кунед ки мақсад биёвем бо мода дар ҳамин видеоона чӣ кунед. Инем поёнам дар мисоли иҷада фарам биёда бобоҷон 88 менависад ҳам канаги ма дар Инстаграм омада айн бародар рӯзи 14-ами соати 10:00 ҳамои эфир дар Инстаграми бобоҷони 88 мешавад. Бародарони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ҳама кас дар канали дар Инстаграми бобоҷони 88 подписатсия кунед. ҳамонҷа соати рӯзи 14 соати 10:00 интизори прамои эфирча ҳамонҷа каси номо тамоил ҳастед, ҳамара китобҳошонро роӣ мекунем. Бародарони азиз, касе ки бо мо аст, иншоалло ки ин якум кори хайри иншоалло ки боз ҳам аз пеш боз ҳастай пешҷоёи мо ва шумо бародарони азиз. гуфтанӣ ҳастам ки фақат дар шумо чӣ мера ҳамин видеоро бародаро дар ҳамаи сайтон паҳн кунед ки то ҳама бародарони азиз бибинам. чӣ гуфтанӣ ҳастам, фикр накунед ки барои ягон подписи ҷамъ кардан барои ягон чӣ кардан бародаро, фақат аз барои худо мо хостем ҳамина корро чӣ кунем. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ҳаматонро дӯст медорам.